ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 12 июни соли 2025 навор кардам ба аришмо. Гапҳои зиёд бардоро задан шарт нест. 13 та хона аст бардоро, хонаҳои арзонам ҳаст аз Ленинский район. Дӯстон, хулос навори хуб мегзара. бовар дорам ки ба шумо маҳбуб мешавад. Дӯстон, хоҳишмандам наомагӣ меҳмонҳо ҳатман дар канал якта лайк ва подписияро фаромӯш накунед. навори имзоро тамошо кунед. барои реклама метавонед ки муроҷиат кунед бардоро. инак эълони аввал мешавад. якум намонем. хулас квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод. бардоро дом ҳами домай чихе ки хитон дида истодаен. доми 17 дар сеюм ошёна айни ҳоли худи ҳами квартира қарор дорад. чихел ки ба чашми сар хитон дидасем бардоро. дуҳуҷрага ҳамагӣ 45 метри квадрати аст бо нархи 270 000 сомонӣ. боз муомилаи беҳтарин дорад аз номи канали Авто ТВ, Агентства ТВ ва Савдо ТВ. дӯстон, хулас аз номи ҳами канало занг бизанен, насиб боша шумо да арзон мекунам ветатон. 270 000 сомонӣ квартира акихтон тамошо кунем бардоро. тамос тариқи WhatsApp рақама 005 11 56 89 ва +7 965 333 51 21 WhatsApp дорад ва ҳам дастии русӣ. хона дар ҳолати қоидавӣ дӯстон қарор дорад. обу барқ чихел ки хитон дидастем бардор, масъалаи барқ мушкилӣ нест. обам ҳаст мега бардормон. мактабу мағоза, кафе ва бозор дар наздикии ҳамин дом ҷойгир аст. бардорои дар Файзобод буда ҳамин дом агар хитон бидонен беҳад доми хуб аст. хулас доми 17 мега худи квартира дар сеюм ошёна қарор дорад. мактаб, мағоза, кафе, бозорам ҳасте. нотариус низ ҳасте бардоро. низ дар канори ҳами хона. мақсади гап бардоро дар нуқтаи хуб қарор дорад. ҳами Файзобода ҷои беҳтарин шта ҳами хона айда. ака бинем видеоро хитон. хона бад нест. кухни, ҳамом, ҳоҷатхона ҳамаш обадидем бардоро. чихел об чотка мева. хай агар махултон шува марҳамат, дигар чӣ ҷои таъриф кардани ин хона. инам хай ҳолат намхел саста яъни. хонаи хуб аст бардоро. ака чанд қайки бо худшон арзон кунанд, бо хубтарай муомилаи хуб моро аз илчаш мебарад мега. дӯстон, шумоам хоҳед ки хонаҳои шуморо ё ки квартираотона дар кадом нуқтае ки мақсад набошад, мошин аст, замин аст, чизе ки аст, метавонед ки дар ҳами канали мо муроҷиат кунед. яъне ки дар аввали навор рақама мондагием барои реклама гуфта намехе мегирам эълонш мекунам. хонаву замин, мошин шуморани фарқ надора. хуласи гап ба эълони дуюм хай хато шудааст. азри зиёд мегзарем ба эълони якум. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе дар ноҳияи шоҳмансур дохил мешавад бардоро. деҳаи ҳалқаҷар, хонаи рақами 515 иборат аз 6 ҳуҷра дорад дӯстон ва 6 сотиқи дигар замин. касоне ки аз шоҳмансур мақсад хонахар ҳастен, ина марҳамат акада занг бизанен. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои русӣ шумондагия +7 924 705 21 51 ҳам WhatsApp ва ҳам дастии русӣ акамон. агар отшам бад нест чихе ки хитон дидасем бардоро. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. яъне ки метавонед ки бедрои зиндагӣ кунед бе ягон ремонт кардан, бе ягон инаваи дигар. ҳамом, ҳоҷатхона ҳаст. 6 сотиқи замин дора бардоро. 4 тарафаш маҳкамак. ҳавлиш чихе ки хитон дидасем стяжка надора. анаиҷа ҳоҷатхона аст дӯстон. марамат, стирали машина. агар ки муомилаи хуб кунед, шояд ки чизи чораш қатӣ битадон. боқӣ монда аз хитон вобастагӣ дорад дӯстон. ба эълони дуюм мегзарем. азар ягон камбудӣ бошад дар гап занем. хонаи арзон, беҳад хонаи арзон дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Қизилқалъа дӯстон. дар ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Қизилқалъа. азар 120 000 сомонӣ нархи хонаро мегӯяд. иборат аз 3 ҳуҷра ва 7 сотиқи дигар замин дорад. чихе ки хитон дидастен гирду атрофаш маҳкам кардагӣ. рақамо дастӣ ва ҳам тоҷикӣ. мегафони акамон 902 49 55 44
ҳам ватсап ҳам дастӣ. 1 километр дуртар масҷид, ҳамун дар назди масҷид беморхонаам ҳаст, магазинам ҳастай. Хулас ҳамин чизо 1 километр разница мекунанд. Ака деҳае дӯстон, марҳамат занг бизанед. Ҳавзи 7 куба ҳам дорад барои об. Ба сеюм эълон мегзарем дӯстон. Бинед ака. Хуб, квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар гардиши Ленинград дӯстон. Доми сари роҳ, доми нави сари роҳ аст бародаро. Ремонташ аллакай ба худи шумо маълум, яъне ки 100% нест. Доми сари роҳ, доми 8 ошёнага. Хонаи худаш бошад дар 7-ум этаж. Иборат аз 2 ҳуҷра ва 56 азда 5 метри квадратӣ бо нархи 310,000 сомонӣ. Рақама мондагиа дӯстон, марҳамат, охириш 4646. Дуюм рақамаш бошад, инам охириш 4646. WhatsApp ҳам дастӣ. Хуб, мардуро марҳамат кунед. Иҷозати ремонт ҳам ҳаста аллакай. Боқӣ монда маълумотҳои проша аз худи ака. Ба эълони чорум мегзарем дӯстон. Эълони чорумон чие? Боз як тои дигар хона. ҳамин Автотв мехоҳад ки ҳамвақт ба шумо навори зинда пешкаш кунад бардоро. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара деҳаи Паркам чи? Ака ҳолати хонаро бинед бардоро. Дарахти мевадиҳандам дора, ангуру ҳам дора дӯстон. Метавонед ки агараткорӣ кунед. 4 ҳуҷра дорад, иборат аз 14 сотиқи дигар замин. 14 сотиқ замин бардоро. 4 ҳуҷра бо нархи 360,000 сомонӣ. На марҳамат, касоне ки харидор ҳастанд, ҳатман акада занг бизанед, рафта аз наздик боз як бор дигар хонаро бибинед. Хитон мардоро ба чашми сар. Хуб, тамос метавонед ки тариқи WhatsApp ва ҳамдастӣ акада ҳатман занг бизанед. Рақамо 337 92 33 33 ва плюс 7951 372 76 55. Анҳайда бошад дӯстон, рақамои русӣ ва ҳам WhatsApp-аш. ҳатман занг бизанед. Бардоро агару табинед хитон. Беҳад меҳнат карда сакамон бо дарахти мевадиҳандаам дорад. Хитон десен ангуру исуси хулас мушкилӣ нест. Дар наздикиш мағоза ҳастай. Мактаб камтарак дур. Касоне ки харидор ҳастанд, марҳамат занг бизанед аз номи канали мо, бо насиб боша шумода арзон мекунад. Тамошо кунед навора хитон. Айни ҳол акамон оз шумода қисмати даруни хонара нишонтон мета. Хитон азиз тамошо кунед бардоро. Ана қисмати даруни хона аст. Навор беҳад дароз буд, аз ҳамин сабаб камтарак давон дошт бардоро, ки вақти зиёди шуморо ҳам нагира. дӯстон, ҳоли навор дароз аст, мақсад якҷоягӣ бо шумо мебинем хонора. навора тамошо мекунем бардоро, фикр мекунем ки кино тамошо дора. ана қисмати дигари хона бошад. срочно акада пул дар кора барои мефурӯшмаш мега. Бемор дорем, мақсад аз ҳамон сабаб бояд зуд савдо кунем мега хонара. Хай дӯстон, 14 сотиқ замин ина, боз 4 ҳуҷраи дигар, ҳаммом ҳоҷатхона ҳаст. Зиндагӣ ҳамиқа мешавад бардоро, айда зиёд дига. мақсад харидоро ҳатман дӯстон метавонед ки занг бизанед, рафта аз наздик як бор дига бибинед хонара. Харидор набошед, хоҳишмандам ғамшон натен. ба эълони панҷум мегзарем. Инак эълони панҷумон ҳам эълони хуб аст дӯстон. Квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, коробка, шаки хитон гуфтем мардро, беремонтам бошад, мешавад. Дар ноҳияи Фирдавсӣ, иборат аз 2 ҳуҷра ва 6 метри квадратӣ дар 15-ум ошёна. Дар 15-ум ошёна қарор дорад. Акаон нарх карданд, хулас 360,000 сомонӣ. Тамос тариқи WhatsApp ва ҳамдастӣ ака. Рақамо 982 22 51 22. WhatsApp ва ҳамдастӣ ака. маълумоти муфассал дар кооператор назди диагностика дай. масоатиш обши 60 метри квадратӣ. ҳамон ҳоҷатхона мақсад якҷо мешавад. срочно мефурӯшад мега касе ки харидори ҳаққӣ аст. марҳамат занг бизанед дӯстон. рақамаша гуфта гузаштантон. ба шашум эълон мегзарем. боз як то дигар квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе.
инаш бошад иборат аз 2 ҳуҷра ва 45 метри квадратӣ. хиди хона бардор дар якум ошона қарор дорад. дар якум ошона тамос тариқи ватсап ва ҳамдасти яка марҳамат кинен занг бизанед када касоне ки хардор ҳастанд. ҳолати хонаро хитон бибинем бардор 100% чотка мошини ремонти замонавӣ дорад. ҷойгирчааш хуб охи дар ҳамин хиди душанбе метавонед ки хитон тариқи ватсап ёки дасти яка занг бизанед. ҳатман рақамоша мондагим охираш 3663 ва 2299 ҳам ватсап ва ҳам дасти яка. нашоти ҳуҷҷатҳо бошад умуман мушкил нест. дар наздикиш тамоми чизо ҳастад дӯстон. аптекаву бозору мактабу садико ҳам ҳаст. нашоти ҳуҷҷатош бигирем агар 100%, яъне ки мушкилӣ намешавад дӯстон. ҳуҷҷат ҳама ҳаст. фақат харидора занг бизана нархи хонара 685 000 сомонӣ кардан боз ҳатман муомила. фикри ақидатона дӯстон дар комментария бинависонед. ба ҳафтум эълон мегзарем. як то дигар хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ ака бардоро бубинед хитон. дар Ленский район иборат аз 2 ҳуҷра ва 3 сутиқ замин $25000 гуфтан бо тоҷикӣ 250750 сомонӣ ба рубл 1,962,000 рубл. ҳозир хай худо чишм нарасаа ки рубл камтарак боло хистаст. бардоро дар ҳамин хона 7 сол аст ки ягон кас зиндагӣ намекунад. дар байни 7 сол ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. ин хона аяк модари калонсолае ба пул эҳтиёҷ доштааст. аз ҳамин сабаб мефурӯшамаш. мега ҳеҷ ки охир зиндагӣ намекунад бардор дайҷа. ами як момашкай худаш тоқат тамом. ака ин холара айни ҳол фиреб кардан дастанд бо нархи беҳад арзон гирифтани дастанд бардоро. не ки агар шумо харидор бошен бирен як бор дига аз наздик бибинен. хай апамон хонара нархша 250 та кардан. ҷош ҷои хубай, чор тарафш маҳкам кардагиай, дарвоза ҳам загия бардоро. хулас бе ягон фанду фиреб мақсад бирехта хонара бибинен чанд қайда меарза. аз рӯи инсоф, аз рӯи имон бардоро ба нархи арзандаи худаш бихаренаш. ками бадам мумкин нест бардоро, зиёди бадам не. рақамҳои тисел ватсап ва ҳам дастиш ина марҳамат мондагай я модари калонсол аст. хонаам мефурӯшамаш мега рақамо охирш 8861 марҳамат бардоро занг бизанед. ба ҳаштум эълон мегзарем дӯстон. боз як хонаи арзонтари дигар хонаи фурӯшӣ дар Данғара деҳаи Меҳрвар дӯстон. иборат аз 3 ҳуҷра ва 8 сутиқи дигар замин дорад. ака бардоро бинен Данғарада ҳаст хонаи арзон, ҳаст хонаи қимат. 180,000 сомонӣ шумо представид ки бардоро 180,000 3 ҳуҷрага 8 сутиқ замин. тамос тариқи ватсап марҳамат рақамо 880 85 1414 ҳам ватсап ҳам дасти яка. ҳолати онара хонаро хитон бибинен дӯстон. агар таби дилтон бошад сироҷ накарда пул дар кора мефурӯшаш мега. нашоти ҳуҷҷатҳо умуман мушкилӣ намешавад. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% дӯстон. харидори аниқ марҳамат кинен рафта як бор дига аз наздик бибинен. агар маъқултон шава бихаренаш. ба эълони наҳм мегзарем дӯстон. эълони наҳмон чие? боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисоб деҳаи Уртабуз иборат аз 3 сутиқ ва 2 ҳуҷраи дигар дорад. ҳуҷраоша бардоро бинед хитон. ҳолати хона бад нест. састанаш бақагӣ анаҷа бозорае бардоро. деҳаи Уртабуз 215,000 сомонӣ нархи хонаро кардан. тамос тариқи ватсап ва ҳам дасти яка рақамо 904 22 36 32 ҳам ватсап ва ҳам дасти яка. марҳамат карда занг бизанен. 3 сутиқ 2 ҳуҷрае бардоро. ҳамому ҳоҷатхона ҳаст. дарвоза загӣ чор тарафш маҳкам. нашоти свет чаки хитон дидесе рӯшани кеса. нашоти об яъне ки мушкил нест. об ҳастай, об свет ҳаст. документош як бор дига бо хитон занг зада бипарсем. касе ки харидорӣ мекунад хуб аз наздик муомила кунем бо сиқатиш. бардорои шаҳри Ҳисор буда касе ки аз деҳаи Уртабуз хона мегирад ина марҳамат хонаи арзонтар пешкаштон кардем. комменти худ нависем бардоро. ба эълони даҳум мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе
ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Дарёбод. Хонаро бинед, ҳолатша сесанча. Хуб, маҳаллаи Дарёбод иборат аз 3 сотиқ. Инам ҳам бошад дӯстон, 2 ҳуҷра дорад. Дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Дарёбод. ба худи шумо аллакай маълум, хона боз камтар дигар ремонт талаб аст. Мегирен бояд дисми дигар ихтиёр аз худ мекунед. 210 ташкутиса камон нархи хонаро. 210 000. Хуб, тамос тариқи WhatsApp 888 19 0088. ҳам WhatsApp ҳам дасти яка. Агар маъқул шава, бигем ки ман мегирам камтар я дисмро аз худш мекунам, ремонт шад ништа мекунам, медурам зиндагӣ мекунам, бигем агар усунш желани шумои дӯстон. ба 11 эълонмон мегзарем. Эълонҳо холи хеле бисёрай, ба ҳазур бошен. Хуб, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур, иборат аз 4 ҳуҷра. Ҳуҷраша хитон бинен дӯстон. ҳолати хонаро бинен, састаянша бинен. ҳамин Данғарада ҳаст хонаи арзон, ҳаст хонаи қимат. дар ҳамин Данғара любой намуд хонара мебибарад. 8 сотиқ дора, 4 ҳуҷра дора, 300,000 сомонӣ. Акао нархи хонара гуфтисаед, ҳатман тариқи WhatsApp ва ёки дастӣ ёки номераи мегафон шаймондагӣ бинам бардоро метавонед ки прямо чи хеле махбултонай занг бизанед. 300,000 сомонӣ. Рақам 903 11 24 24. дар наздикиш мактаб ҳастай бардоро. Дар наздики мактаб аст. Магазин я 3 кӯча дуртаракай. 3 кӯча дуртарак мағоза аст. Ака харидоро бошад, бигира ва хонаро бихара. ба эълони 12 мегзарем. Эълони 12 ман бардоро мегум тон ҳатман да канал подписатсия кунед, ай шумо ягон чиз намерава. Хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат. Маҳаллаи Гулафшон иборат аз 6 сотиқ ва 3 ҳуҷраи дигар дорад. Дӯстон, нархи хонаро мегум, касое ки подписатсия карда нест, ҳатман подписатсия кунед. Сразу занг бизанед када рафта хонаша харидорӣ кунед. 120,000 сомонӣ. 3 ҳуҷрага 6 сотиқ замин. Ака маълум, ҳам майҷош маҳкам кардагӣ нест. Яъне ки чор тараф маҳкам нест бардоро. Неги 6 сотиқ замин дора. Тамос тариқи WhatsApp 909 15 43 15. ҳам WhatsApp ва ҳам дасти яка. Дӯстон, расидем ба анҷоми барнома. Хоҳишмандам як такта лайкчора бизанед, дар канал ҳатман подписатсия кунед, ай шумо ҳеҷ чиз намерава. Бихоҳем ки мисли ҳамин агар хонатонро ман реклама кунам, ба савдо кунед, дар байни 2-3 рӯз ҳатман ба ман муроҷиат кунед. Мунтазири шумоем бардоро. Наварои зинда дар канали Авто ТВ. Худованд ёру мададгортон боша бардоро. То наварои оянда, паноҳтон ба худо.